ассалому алайкум тамошобинони азиз, айни ҳол ҳамроҳи шумо Шерхан мебошад ва ман ҳамеша дар фикри видеои нав ба нав будум ва ҳастам ва мемонам. Ина ози вақти ӯ омадаe ки мо дар бораи информатсияе ки дар тамоми дунё рӯй дода истодааст, ҳама намуд информатсия ва ҳама информатсияе ки гӯем ки дар ҳаёти шумо як таъсири худро мерасонад, ҳамон информатсияро шумо да хостум пешниҳод намоем. фикр мекунем ки ай видеои ман ягонтаи шумо ягон камбудӣ наёфте ва зарарам наде, барое ки ҳама видеои ман ҳамаш барои шумо буданд, то ки шумо маълумотҳои даставерни, яъне маълумотҳои аниқ ва дақиқа гирифта тавонед. Ана акнун ози мегзарем ба информатсияе ки дар тӯли ҳамин ҳафта моро пайгирӣ карда буданд, пешкаши шумо намоем. Рафтем. дар Италия бисёриҳо дар ҳамин вақту замон аз ҷои кор монданд, яъне ки гурӯҳи мафиозонии италиявӣ ба кори хайр даст зад. дар ин бора сарчашмаи хабарии The Guardian хабар медиҳад. The Guardian источники даставерне ки дар Италия яке аз источникҳои машҳуртарин ки оиди ҳама намуди информатсия айни ҳол маълумот метиҳад ба мо. Дар оҷа гуфта мешавад ки як группа бандаи мафиозоние ки дар Италия буд, амонҳо хостанд ки барои мардуми камбизоат ки дар деҳо қишлоқҳое ки дар Италия ҷойгир мебошанд, яъне ки дар ноҳияи дурдаст, рафта дар ҳамонҷода маводи ғизои авваларо тақсим кунанд. лекин источникҳо боз як бори дигар фаҳмо пурратар гуфтанд ки мақсади асосии группаи мафиозонӣ ӯй несте ки рафта ба онҳо яъне фоида расонад, балки ба манфиати шахсии худ ҳамон гурӯҳи яъне мардуми камбизоатро истифода барад. барои хай худи шумо ва ҳамаи мо шумо медонем ки ҳар гурӯҳи мафиозонӣ корҳои манфӣ мекунанд ва аз корҳои манфӣ кардаи худ фоидаи муайян мегиранд. ва онҳам хостанд ки аз ҳамин фурсате ки кор нест, фоида нест ва ба дигар корҳо даст зананд ва тақсим кардани маводи ғизоиро ташкил кардан ва ба ҳамин манфиат ба гурӯҳи худ бо чандин нафарҳои дигарро яъне даъват намуданд. ҳамин хел буд маълумотҳои аз Италия. дар Тоҷикистон бошад айни ҳол дар маҷмӯъ 1836 нафар дар карантин қарор дорад ки 5724 нафари онҳо озод шуданд, мегӯяд Вазорати Тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон. чӣ тавре ки мо шумо медонем, айни ҳол дар Тоҷикистон ягон намуди ба қайдгирии COVID-19 яъне коронавирус ба қайд гирифта нашудааст ва ҳар одамое ки аз хориҷа, чӣ аз Турсия, чӣ аз Россия, чӣ аз ҳар ҷое ки набошанд, агар ки дар Тоҷикистон биёянд, яъне муҳлати карантин то 14 рӯз мебошад ва бояд дар карантин қарор дошта бошанд. Яъне то 13 апрел айни ҳол дар Тоҷикистон 1836 нафар дар маҷмӯъ нафарҳо дар карантин қарор дорад ки бисёр рақами гӯем ки паст мебошад ва ман боварӣ дорам ки назар ба дигар давлатҳое ки айни ҳол дар Аврупо, дар Амрико, дигар бисёр ҷои муайян яъне муайян қарор дорад ва ин ба нафи мо мебошад. ва фикр мекунам ки тезтар онҳо аз карантин баромада ба корҳои худ, корҳое ки доранд давом диҳанд. мана нидао набошад дар оператори мобилии худамон як пакети нав баромада шуд ки шумо метавонед оператори тоҷикии худамон, яъне ба маблағи на он қадар бисёр метавонед трафики безлимитии ютубро харидорӣ намоед. Яъне бо пардохти суммаи майдаҳак метавонед ки ютубро аз саҳар то шаб, яъне 24 соат, яъне дар таври онлайн бепул тамошо кунед ки инам як чизи назаррас мебошад. бо як хабари нав. Фарзона шоираи номии Тоҷикистон дар таронаи худ ба Худованд муроҷиат намуда хостори кӯмаку раҳмат намудааст. шоира аз Худованди бузург илтиҷо намудааст ки ҳама ҷавонон ва пиру барноро аз ин вабо наҷот диҳад. албатта тамошобинони азиз, ина як хабари нави ки ози ман шумо да гуфтам, метавонед видеои апаи Фарзонаро бинед, чӣ хел оид ба ҳамин масъала
чӣ хел суруд хондааст, метавонӣ баъд дар поён дар комментария нависӣ, яъне суруди апаи Фарзона барои шумо махлуд шуд ҳа ё не. умуман мо бояд ҳамеша дуогӯ бошем ки тезтар аз ҳамин масъалаи стрессивие ки ҳар рӯз дар новостиҳо дар бораи ҳар хел касалиҳо, коронавирус ва дигар чизҳо мефаҳмем, тезтар аз ҳамин раҳоӣ ёбем ва ҳамроҳи ҳамин апа кӯшиш мекунем ки мо ҳам дуогӯ бошем ки ҳамеша мо тансиҳату тандуруст бошем. ин ҳамеша ҳама чиз 100% бошад. суруди нағз буд ва ман ҳам тамошо кардам, шумо як бор тамошо кунед, ба шумо ҳам ба фикри ман писанд мебиёяд. имрӯз рӯзи ҷумъа 10 апрел дар тамоми масҷидҳои ҷомеаи Тоҷикистон аз намозгузорон хоста шуд ки беҳтар аст дар хонаҳои худ намоз гузоранд, зеро хатари густариши вируси корона зиёд шудааст. Дар ин бора Sputnik.tg хабар медиҳад. дар ҳақиқат бачаҳо вақте ки шумо метавонед, мисоли оддӣ ман ба шумо мегӯм, отрывкаи филми Авитсенара дар ютуб бинед. Дар ҳамунҷа дар суханронӣ байни шогирди худ Авитсена мегӯяд ки касалӣ дар ӯ вақте пайдо мешавад ки дар уҷа ҷамъомад бисёртар мешавад ва ҳар ҷое ки ҷамъомад аст, аз унҷа мо шумо бояд парҳез кунем. ва барои ҳамин фикр мекунам ки ҳар яктаи мо шумо камтар ҷойҳои ҷамъиятида истод шавем ва фикр мекунем ки ҳарчи решение ки кумитаи дин ва дигар мақомотҳо мебароранд бар фоидаи мо шумо аст, барое ки ҳозир ҳолат бояд пешгирӣ карда шавад ва худо нишонат диҳад ки дар Тоҷикистони мо ягон ҳолат ба қайд гирифта шавад, ҳамин вирусҳое ки мо дар ҳар рӯз дар хабарҳо мефаҳмем. вазири тандурустӣ Насим Олимзода мегӯяд ки пайвандони шахсоне ки дар карантин қарор доранд метавонанд ба онҳо тавассути телефони ҳамроҳ дар тамос шаванд. танҳо тавассути телефони ҳамроҳ дар тамос шаванд. фаҳмиде тамошобинони азиз чи аст? Яъне ки вақте ки ягон хештабори шумо ё хештабори ман ё хештабори ягон кас дар карантин қарор дошта бошад, яъне мо шумо бояд бо онҳо робитаи наздикӣ надошта бошем. метавонем фақат аз телефонҳо истифода бурда ба онҳо занг занем ё ки хӯрок бифиристонем, яъне ягон хӯрок ягон чиз тайёр мекунем, равон мекунем. вале бисёр вақтҳо мешавад ки фикр мекунем ки бисёриҳо ҳамин масъалаҳои карантина саблюдат намекунанд ва аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки бисёри баъд агар мо ҳамин чизҳои оддитарина мо агар ба назар нагирем, ба мо зарар мерасонад. барои ҳамин муҳтарам вазири тандурустӣ дар ин ҷада як бор дига қайд кард ки бояд мо шумо фақат тавассути телефонӣ, яъне аз ҳолати онҳо дар тамос бошем ва фаҳмем. шаби 9 апрел чӣ хел ки мо шумо медонем, дар шаҳри Душанбе бисёр барф зад. ман ҳамун рӯза боварӣ надоштам ки дар шаҳри мо қадар барф мезана. ин дар мавсими 9 апрел ё 6 апрел. дар ин вақт замон аксар вақт дар шаҳри мо ё борона ё ки ягон раъду барқ. Не ки имсол к сожалению барф зад ки бо хай бисёр ба филма Хоҷагӣ Деҳқонӣ ҳам камбеш зарар дидана. лекин як састаранӣ бигирем, ба филма бо хай шаҳр ба ҷаҳат хушрӯ шуд, хеле ашид барфа наида будем, какраси яхело барфбозӣ кардан. ва ҷиҳати манфиш ҳамин ки бисёр дарахтҳо шикаст. дар пеши хонамон як дарахт буд, дарахти тут. баъди барф боридан ҳам дарахт полни тит пит шуда. ҳозир ин сол бачаҳо дигар тут намехӯранд. ана вақти он омадааст ки вақти десерт омадааст. ҳозир ман шумода як информатсия бисёр нағза гап мезанам ки бисёр настроениятон ба градусники боло меравад. медонед чӣ информатсия? ҷумҳурии мардумии чин 3 намуд ваксинаи зидди коронавирусро кашф кард ки номи ваксинаи нав SARS-CoV-2 мебошад. дар ин бора вазорати улуми ҷумҳурии мардумии чин хабар дод. яъне ки недавно учёниҳо, олимои ҷумҳурии Хитой кӯшиш кардан, фикр кардан ки чӣ хел ваксинаро пеш аз ҳама ихтироъ кунем ва тезтар ба мардум расонем. ва ба фикри ман инҳо ба мақсади худ мерасанд ва тасмими инҳо ба рӯзҳои, яъне моҳҳои наздик ваксинаи навро уже ба мардуми чин пешниҳод мекунанд ва бисёриҳо соҳиби ҳамин ваксина мешаванд. ва дигар ягон намуди касалиҳои сироятӣ ин коронавирус ва дигар ба одамо
дигар намегузарад. Тестарак мешуд ки ба ҳама тамоми дунё тестар ҳамин ваксинаро тақсим мекарданд ва мо ягон вақт дига дар бораи ҳамин вирус ягон чи гап назанем ва бо ҳамин ва аз худо илтиҷо мекунем ки тестар ҳамин касалӣ аз байн равад.